Таълиму тадрис, соҳибмаълумоту соҳибкасб гардидани насли наврасу ҷавон соҳаи афзалиятнок дар сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон арзёбӣ мешавад. Воқеан ҳам, давлату миллат дар ҳоли рушду пешрафт меномад, ки сокинонаш донишманду бомаърифат бошанд. Барои ба камол расонидану соҳибмаълумот гардонидани насли наврасу ҷавон бошад, нақши муассисаҳои таълимӣ ва омӯзгорони ҳирфаӣ бағоят бузургу муҳим аст. Дар ин росто муассисаҳои таълимии миёнаи олии касбӣ дар шаҳри Ҳисор фаъолияти пурсамареро ба роҳ мондаанд. Коллеҷи омӯзгории шаҳри Ҳисор яке аз муассисаҳои асосии омода намудани мутахассисони равияҳои омӯзгорӣ дар минтақа маҳсуб меёбад. Дар Коллеҷи омӯзгории шаҳри Ҳисор барои таълим ва тарбияи омӯзгорони ба талаботи имрӯзаи ҷомеа ҷавобгӯ ҳамаи шароитҳо омода карда шудаву ҷиҳати ба замони муосир мутобиқгардонии ин боргоҳи маърифат тадбирҳои судманд андешида мешавад. Бинои муассиса мувофиқ ба талаботи давр таъмир карда шудааст ва он бо таҷҳизоти замони муосир муҷаҳҳаз буда, ҳамқадами ҷомеаи навин мебошанд. Муассиса дорои кабинетҳои таълимию муҷаҳҳаз, синфхонаҳои компютерӣ, тахтаҳои электронӣ, китобхона, толори варзишӣ, ошхона ва маҷлисгоҳ мебошанд. Пешаи омӯзгорӣ муқаддастарин касби рӯи олам аст, зеро покизагии ахлоқ, бедории фикр ва ташаккули зеҳнии инсон маҳсули заҳмату машаққати омӯзгор аст. Баҳри дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои пешгирифтаи ҳукумати мамлакат, ки соҳаи маорифро соҳаи афзалиятноки ҷомеа ҳисобидаанд, дар муассисаи давлатии таълими Коллеҷи омӯзгории шаҳри Ҳисор баҳри ҳамқадами замон будан таълим бо низоми кредит сурат мегирад ва баҳри таълими хонандагон, баҳри таълими донишҷӯён синфхонаҳои муҷаҳҳаз бо техникаҳои муосир омодаи таълим аст ва дар ду баст омӯзгорони соҳибтаҷриба ба донишҷӯён таълим гуфта истодаанд. Дар Коллеҷи омӯзгории шаҳр имрӯзҳо 77 нафар омӯзгорон ба кори таълиму тарбия машғуланд ва муассиса пурра бо мутахассисони варзида таъмин мебошанд. Ҳайати устодон ба 1016 нафар донишҷӯ, ки аз манотиқи мухталифи мамлакат барои таҳсилу таълим ин ҷо ҷамъ омаданд, аз рӯи равияҳои информатика, технологияҳои иттилоотӣ, таъриху ҳуқуқ, забони хориҷӣ, фанҳои гуманитарию дақиқ ва амсоли ин сабақи илм меомӯзанд. Шумораи муҳассилини ин даргоҳ ҳам дар шӯъбаи рӯзона ва ҳам дар ғоибона ба 1134 нафар мерасад, ки қисми зиёде аз инҳоро духтарон ташкил мекунанд. Баҳри таҳсили афроде, ки аз минтақаҳои дурдаст ба ин даргоҳ баҳри таълим қадам мегузоранд, хобгоҳ бо шароити хуб фароҳам оварда шудааст. Синфхонаҳо бо техникаҳои муосир, бо таҷҳизотҳои муосир муҷаҳҳаз гардонида шудааст ва хобгоҳ дар ду ошёна ҳам барои духтарон ва ҳам барои писарон хизмат мекунад. Насли наврас, насли имрӯз бо донистани забон ва омӯхтани техникаи муосир ва омӯхтани фанҳои дақиқ метавонанд Тоҷикистонро ба пеш баранд ва ояндаи Тоҷикистонро дурахшон гардонанд. Ва дар ин раванд дар муассисаи давлатии таълимии Коллеҷи омӯзгории шаҳри Ҳисор ҳафтаҳои фаннӣ, ҳафтаҳои фанни табиӣ, риёзӣ, ҳафтаи фанни забони англисӣ пайваста тибқи нақша гузаронида мешавад ва тибқи дастури Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки 400 вожаи серистеъмоли забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ дастраси хонандагон гардид ва пайваста ҳам дар дарсҳо, ҳам берун аз дарс пурсида мешавад ва муҳлати онҳо то моҳи декабр буд. Дар баробари фаъолияти назарраси шогирдону устодони Коллеҷи омӯзгории шаҳри Ҳисор, ҳамчунин дар ин ҳудуд муассисаи давлатии таълимии Коллеҷи тиббии шаҳри Ҳисор Бо таърихи беш аз 36 солаи худ гурӯҳи омӯзгорону устодони соҳибтахассусро ба ҳам овардааст, ки ишон ба таълиму тарбияи мутахассисони ҷавону лаёқатманд машғуланд. Ин боргоҳи таълим ҳазорон мутахассисони миёнаи тиббӣ, ҳамшираи ҳозиқу ғамхореро ба арсаи зиндагӣ ва ҷодаи хеш равона намудааст ва то ин ҷониб ин масъулияти худро сарбаландона иҷро намуда истодааст. Дар коллеҷи тиббии шаҳри Ҳисор солҳои охир баҳри баланд бардоштани маърифати донишомӯзии ҷавонону наврасон ва дар ҳолати мусоиду мувофиқи илмомӯзӣ шароити созгоре фароҳам оварда шудааст. Бо шарофати соҳибистиқлолӣ ва осудагии кишвар дар муассисаи мазкур синфхонаҳои барҳавои лексионӣ, толорҳои хурду бузурги омӯзишӣ, озмоишгоҳҳои муосир сохтаву мавриди истифода қарор гирифтанд, ки барои баланд бардоштани сатҳу сифати дониши муҳассилин заминаи хуберо ба бор овардааст. Сараввал барои ҷалб намудани донишҷӯён ё хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҳар сол моҳҳои август корҳои ташвиқотӣ бурда мешавад ва барои касбмуайянкунии онҳо ва баланд бардоштани касби онҳо ҳамасола бо кафедраҳои дигар коллеҷҳои дигар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбии равияи тиббӣ ҳамкории зич менамояд. Инчунин дар муассиса шаш кафедра, се факулта фаъолият менамояд: факултаи кори ҳамширагӣ, кори фарматсевтӣ ва кори момодоягӣ. Кафедраҳо: кафедраи кори ҳамширагӣ бо фанҳои клиникӣ, кафедраи табиии риёзӣ, кафедраи фанҳои гуманитарӣ, кафедраи забонҳо ва кафедраи момодоя фаъолиятро дуруст бар он мондаанд, ки дар онҳо омӯзгорони баландихтисос ҷиҳати такмили ихтисоси худ ва рушди зеҳнии дониши донишҷӯён тамоми чораҳои заруриро андешида, ҳама вақт бо ҳамкорӣ бо муассисаи таҳсилоти миёнаи касбии равияи тиббӣ онҳо сари вақт дониши худро такмил медиҳанд. Дар муассисаи мо зиёда аз 51 шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ таҳсил менамоянд ва мо қариб ки таги як 70-80% ҳамин ноҳияҳои ҷумҳуриро бо кадрҳои миёнаи касбӣ таъмин менамоем. Ба ҷои кор таъмин кардани мутахассисони ҷавон мо бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо шартномаи сетарафа баста, бо онҳо ҳангоми хатм кардан дар шартнома қайд шудааст, ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо барои таъмини донишҷӯён бо ҷои кори доимӣ чораҳои зарурӣ меандешанд. Бинобар ин шартномаи сетарафа имзо шуда, баъд ба донишҷӯ роҳхат супорида мешавад, ки ба ҷои кор таъмин шавад. Мушкилиҳое буданд, норасоиҳои китоб буданд, мушкилиҳо бартараф карда шуданд. Бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил гардонидани 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мо дар муассиса тасмим гирифтем, ки ба рӯзҳои наздик як утоқи стоматологӣ таъсис дода ва барои дарсҳои амалӣ равона гардонем. Ба ҳолати имрӯза дар коллеҷи тиббии шаҳри Ҳисор 135 нафар омӯзгорон ба таълиму тарбия машғул мебошанд. Муассиса дорои се факулта, ҳафт ихтисос ва шаш кафедра мебошад, ки дар он беш аз 2500 нафар донишҷӯён ба таҳсил фаро гирифта шудаанд. Ихтисоси кори ҳамширагӣ, кори момудоягӣ, кори табобатӣ, кори дандонсозӣ, кори фармасевтӣ аз самтҳои бартарият дошта маҳсуб меёбанд ва донишҷӯён зиёд мехоҳанд дар ин равияҳо оянда мутахассиси касбӣ шаванд. Дар муассисаи мо ҳамарӯза таълиму тарбия бениҳоят ба сатҳи баланд аст. Дар ин ҷо ҳама муаллимҳои ихтисосманд дарс мегӯянд ва ман аз ин шароит розиям. Ман бо мақсади омӯхтани касб омадам. Аз хурдӣ орзуи ин касбро доштам ва мехоҳам дар оянда духтури ботаҷриба шавам. Муаллимаҳои ин ҷо хело таҷрибаашон баланд аст. Онҳо бениҳоят ба мо ба тарзи аъло Дарсҳоро баён менамоянд ва мо аз ин шароит розием. Корҳои лабораторӣ ҷараёни хуб мегирад ва мо ҳамарӯза мефаҳмонанд, ки мо бояд чӣ хел бо одамон муносибат кунем. Бо забонҳои русӣ, англисӣ ва забони давлатӣ мо таълим меомӯзем дар муассисаи давлат. Дар баробари таваҷҷӯҳ ба таълиму тарбия ва соҳибихтисос гардонидани донишҷӯён, муҳассилину устодони коллеҷҳои ҳудуди шаҳр диққати хешро ҷиҳати иштирок дар озмунҳои ҷумҳуриявии «Илм фуруғи маърифат», «Фуруғи субҳи доноӣ китоб аст» ва «Тоҷикистон ватани азизи ман» равона сохтаанд. Ҳамчунин саҳми донишҷӯёну омӯзгорон дар озмуну олимпиадаҳои фаннии дохил ва хориҷи кишвар назаррас буда, роҳбарияти муассисаҳо барои донишандӯзӣ ва сайқал додани маҳорату истеъдод тамоми шароиту имкониятҳоро фароҳам ва муҳайё сохтаанд. Коллективи омӯзгорону донишҷӯёни муассисаи давлатии таълимии коллеҷи омӯзгории шаҳри Ҳисор дар пайравӣ аз сиёсати хиратмандонаи Пешвои муаззами миллат баҳри амалисозии ҳадафҳои пешгирифтаи ҳукумати мамлакат ва дар амал татбиқ намудани озмунҳои ҷумҳуриявӣ, ки «Фуруғи субҳи доноӣ китоб аст», «Тоҷикистон ватани азизи ман», «Илм фуруғи маърифат» ва «Тоҷикон оинаи таърихи миллат» пайваста талош доранд ва саҳми худро гузошта истодаанд. Тӯли 4 сол мешавад, ки донишҷӯёни ин даргоҳ дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ ширкат варзида, сазовори сипоснома ва сертификати Вазорати маориф мегарданд ва дар рушди соҳа саҳми худро гузошта истодаанд. Дар доираи 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон муассисаи давлатии таълимии коллеҷи омӯзгорӣ ҳам хеле нақшаҳо доранд, ки дар озмуну чорабиниҳои на танҳо сатҳи шаҳриву ҷумҳурия, ҳатто байналмилалӣ мехоҳем иштирок кунанд дастпарварони мо, донишҷӯёни мо ва дар рушди соҳа саҳми босазои худро гузоранд. Хеле ки медонем, озмунҳои ҷумҳуриявии «Фуруғи субҳи доноӣ китоб аст» ва «Илм фуруғи маърифат», ки бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор мегарданд, мақсаднок ба анҷом расида истодааст. Ҳадафи аввалиндараҷаи озмун баланд бардоштани завқи китобхонии наврасону ҷавонон, рушди зеҳнӣ, тарбияи одобу ахлоқи ҳамида, дарёфти чеҳраҳои нав мебошад. Натиҷаи ин озмун бори дигар собит сохт, ки дар ҳақиқат мардуми тоҷик мисли гузаштаи хеш китобдору китобдӯстдору илмпарвар мебошанд. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар суханрониҳои худ ба ҷавонони кишвар мунтазам таъкид менамоянд, ки шумо, ҷавонони азиз, ҳаргиз фаромӯш накунед, ки гузаштагони мо тоҷикон дар тӯли тамоми таърих соҳиби илму маърифат, китобу қалам, илму дониш ва фарҳанги баланд мебошанд. Воқеан, ин таъкидҳои саривақтии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳар як наврасу ҷавони бедордилро водор месозад, ки ба илмомӯзию донишомӯзӣ машғул шаванд. Вобаста ба ин, омӯзгорон ва донишҷӯёни муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Ҳисор барои иштирок дар чунин озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ низ бетараф нестанд. Дар озмуни ҷумҳуриявии «Фуруғи субҳи доноӣ китоб аст» соли ҷорӣ аз рӯи номинатсияи наср ба даври ҷумҳуриявӣ як нафар омӯзгор роҳхат гирифтанд. Дар озмуни ҷумҳуриявии «Илм фуруғи маърифат» панҷ нафар донишҷӯ аз рӯи номинатсияи технологияи иттилоотӣ, химия, физика, математика ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат гирифтанд, ки умедвор ҳастем, пас аз ба анҷом расидани озмун ҷойҳои намоёнро соҳиб гашта, ба муассисаи мо бармегарданд. Дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Ҳисор барои омода намудани мутахассисҳои соҳаи тиб китобхонаи замонавӣ бо 16 ҳазор китобҳои тахассусӣ ва 15 адад бо таъмини 15 адад компютерҳо бо зиёда аз 1000 китобҳои электронии тахассусӣ таъмин карда шуданд, ки ҳама рӯза аз ҷониби омӯзгорон ва донишҷӯён саривақтӣ истифода мебаранд. Ҳамзамон қайд кардан зарур аст, ки дар муассиса компютерҳои муассиса ҳама ба хати баландсуръати интернет пайваст мебошанд. Ҳама рӯза донишҷӯён аз интернет истифода бурда, сатҳу саводнокии дониши худро такмил медиҳанд. Боис ба зикри хос аст, ки дар доираи сазовор истиқбол гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар коллеҷҳои омӯзгорӣ ва тиббии шаҳри Ҳисор нақша чорабиниҳо тасдиқ ва мавриди иҷро қарор гирифта истодаанд. Аз ҷумла, дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Ҳисор синфхонаи аёнии дандонпизишкӣ бо муосиртарин дастгоҳҳои тиббӣ бунёду муҷаҳҳаз гардонида шудаанд. Чунин раванд пеш аз ҳама имконият медиҳад, ки мушкилии соҳа аз миён бардошта шавад ва сониян донишҷӯён аз нозукиҳои соҳа бештар огоҳ бошанд ва оянда ҳамчун мутахассиси арзанда дар самту соҳаи интихобнамудаи худ гарданд, то тавонанд бо дониш, маърифат, касбият дар рушду пешрафт, гулгулшукуфӣ ва муаррифии меҳани худ дар арсаи ҷаҳонӣ саҳмгузор бошанд.